Салому алайкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Мо хонаи як хола омадагием, ки хола бемори сахтанд, бемори сахт гирифторанд, саршонда об ҷамъ шудагия. Салому алайкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Апо хоҳаро, ҳамин апамон камтар маззашон нест. Ҳамин чизошон, далелошон срочная операция гуфтагиам, дар саршон об ҷамъ шудагия. Савоб мегирем, насиб када бошад. Ман бача надорам, дуои ман меги. Нағз меша хуб. Ин чизои назначение шонай, чӣ хел дестен. Ин МРТ саршон об хӯрд шудага. Кадоме метавона бародаро илтимос ёрдам тиҳанд. Ҳамин холам сахт азоб кашидастиянд. Насиб карда боша, бо номерошона мемонем, номерои карташона мемонем, номерои худшона метавонен худтон биёен бинен. Холаҷон, чӣ шидагия шумода? Сарам қариби як сол шуд, кам кам дард мекард ва азият надоштам. Ки чӣ кунам, дар хонаи духтарам, дар хонаи акав додарам сирм кардагия. 4-5 сол шуд. Курч чӣ? Ҳамин сол барафтам, чӣ кардам? 2 моҳ пешагӣ ки зурум нарасид. Намерасад зурум ки. Я доктор МРТ кардем. Бафаҳмидем ки на кур шидам бо. Ҳамин қа мегум доруи чашм меган, ай би зардои сарда, оби сарда. Намеша мега. То сарам чен накунӣ намеша. Кур шидам, меғалтам, ранги шал шида. Бародарҷоно, иҷа акамо ҳастанд, домодшон ба чени дастгирӣ ёрдамшон дастгирӣ кардагиянд. Вале гиря накун, иншолло соз мешен, янга ҷарроҳӣ кунанд, мегзара ҳамаш. Худо падар модар мегиранд. Мо чизе кардем, хост ба хотири Аллоҳ. Чанд қа метавонен илтимос ёрдам кунед.